салом дӯстон, бозиҳои охирини лигаи чемпионҳо дар гурӯҳҳои A, B, C ва D баргузор шуданд. Дар натиҷаи рақобатҳои гурӯҳӣ акнун ҳамаи дастҳо аз ин чор гурӯҳ ки ба марҳилаи плей-офф рӯй ёфтанд ва ҳамчунин он дастҳое ки муборизаи худро дар лигаи Аврупо идома хоҳанд дод маълум шуданд. Дақиқан ҳама ин бозиҳоро имкони тамошо кардан надоштед, аммо ҳамеша метавонед аз канали мо хабар гиред. Инҷо ҳамеша абзори бозиҳо мебароям ва дигар хабару рӯйдодҳои футболро ҳам пайдо мекунед. Дӯстон, имрӯз давоми лигаи чемпионҳо мегузарад ва маълум мегардад ки боз кадом дастҳо ба плей-офф рохат мегиранд ва кадомашон бо ин турнир хайри хуш мекунанд. Барои бозам ҷолибтар гузарондани ин бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо аз 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди AMG0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар гурӯҳи А рақобати дастҳои Ливерпул ва Наполи диққати зиёдро ба тарафи худ мекашид. Неаполитянҳо ором буданд, чунки танҳо дар ҳолати зинаи якумро аз даст медоданд ки агар Ливерпул бо фарқияти 6 гол бар онҳо дастболо мешуд. Новобаста ба ин интрига дар ин рақобат буд. Наполи то ҳамин дам дар ягон бозии маосим мағлуб нагардидааст. Ин даста то рақобат бо Ливерпул дар ҳамаи мусобиқаҳо 15 ғалаба дошта, ду рақобатро мусовӣ анҷом дод. Сало дар ин бозӣ шумораи евроголҳои худро бо Стивен Ҷерард дар ҳайати Ливерпул баробар кард. Акнун ҳарду дар ҳисобашон 41 голи доранд. Сало дар фасли баҳор аз Ҷерард мегузарад. Дарвин Нюнес дар бозии севуми паёпаи лигаи чемпионҳо гол зад ва ғалабаи Ливерпул таъмин шуд. Ин як тӯҳфаи хуб барои клуб дар бозии 400-уми ӯ дар симати сармураббигии дастаи Ливерпул гашт. Наполи бошад аввалин бор дар мавсими ҷорӣ ба бохт дучор гардид. Новобаста ба бохт неаполитянҳо зинаи якумро нигоҳ доштанду ҳамин тавр аз гурӯҳи А клубҳои Наполи ва Ливерпул ба плей-оффи лигаи чемпионҳо баромада, Аякс ба лигаи Аврупо меравад. Настаи шаҳри Амстердам ба Глазго Рейнҷерс бо ҳисоби 3-1 дастболо шуд. Дар гурӯҳи Б дастҳои Байер ва Брюге рақобатро мусовӣ 0-0 ба анҷом расониданд ки ин натиҷа белгиягиҳоро аз зинаи якум бенасиб кард. Шармандагӣ бошад барои Атлетико бештар буд. Шогирдони Симеоне бар муқобили Порто дар сафар кардан ва бояд барои рохати лигаи Аврупо мубориза мебурданд. Бозингари эрони Маҳди Тореми ва дигар ҳамдастагонаш аз Порту мадридиёро бо ҳисоби 2-1 мағлуб карда ба зинаи якуми гурӯҳи Б баромаданд. Аввалин бор дар карьераи Симеоне дастаи Атлетикои ӯ дар гурӯҳи лигаи чемпионҳо зинаи чорумро гирифта аз қисмати баҳории мусобиқаҳои аврупоӣ бенасиб гардид. Байери Хаби Алонсо дар лигаи Аврупо кори худро идома хоҳад дод. Дар гурӯҳи С ҳамаи чиз пеш аз бозиҳои даври шашум маълум буд. Бавария зинаи якумро ба ягонро аз даст намедод, аммо Интерро бо ҳисоби 2-0 шикаст дода якумин дастае шуд ки ду мавсим пойпай дар ҳамаи бозиҳои гурӯҳи лигаи чемпионҳо ғолиб гардид. Барселона барои андаке хандонидани мухлисонаш тавонист Викторияро бо ҳисоби 4-2 шикаст диҳад. Бавария ва Интер дар лигаи чемпионҳо ва Барселона дар лигаи Аврупо муборизаашонро идома медиҳанд. Аз ҳама гурӯҳи аҷоибу ғароиб гурӯҳи Д буд. Дар ин ҷо ҳамаи дастҳо имконияти гирифтани ду зинаи якумро доштанд. Бозии Марсел ва Тоттенхем то охир бо натиҷаи 1-1 ҷараён дошт. Фаронсавиҳо дар охир ҳамаи чиро партофта ба ҳамла рафтанд. Ин ба контрҳамлаи шогирдони Конте овард ки бо голи Хёберг ба анҷом расид. Ин гол дар дақиқаи 95 зада Тоттенхемро бо ишғоли зинаи якум ба плей-офф бароварда Марселро ба мавқеи чоруми гурӯҳ партофта бенасиб аз ҳамаи мусобиқаҳои аврупоӣ кард. Дар бозии дигари ин гурӯҳ Айнтрахт бо ҳисоби 2-1 дар сафар дастболо шуда зинаи думи гурӯҳро аз худ кард. Ҳамин тавр гурӯҳи печида бо чунин шакл вонамуд шуд. Тоттенхем ва Айнтрахт ба қисмати баҳории лигаи чемпионҳо, Спортинг ба лигаи Аврупо рафта, Марсел ба хонааш хоб меравад. Бозиҳои чаҳор гурӯҳи дигар имрӯз баргузор мешаванд. Габриэл Жезус дар шортлисти дастаи Реал Мадрид қарор дорад. Дар ин рӯйхат ки роҳбарати Реал бо маслиҳати мутахассисон ва иттиҳоди мураббиён тартиб доданд, 5 ном қарор дорад ки дар байни онҳо мавқеи Жезус устувор гуфта мешавад. Тобистони соли ҷорӣ ин гапу хабарҳо пайдо шуданд ки мадридиё Жезусро аз Манчестер Сити мегиранд. Дар як марҳилаи муайяни равзанаи трансферӣ ҳатто эҳтимоли чунин гузариш афзуда буд, аммо чандин омил сади роҳи трансфери футболбози бразилӣ ба Испания шуданд. Сабаби аз ҳама айён ин легионер будани Жезус ба ҳисоб меравад. Агар габи ба Реал меомад, шумораи бозингарони хориҷӣ дар сафи мадридиё барзиёд мешуданд. иттиҳоди мураббиён дар ин сурат маҷбур мешуданд ки яке аз легионеронро аз ҳайат берун намоянд.
аз ин лиёз жезус ба Реал нарафт. новобаста аз ин мадридиё ва алахусус сармураббии даста Карло Анчелотти бисёр мехоҳад габи жезусро дар дастаи Реал Мадрид бубинад. Арсенал ба ҳангоми имзои шартнома бо амалагари бразилӣ соли 2027ро муҳлати охирони амалкунии шартномааш қайд карданд. нархи бозории габи 65 миллион евро гуфта мешавад. Реал Мадрид тобистони соли оянда ба масъалаи харидории жезус бармегардад. дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Утка Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунам ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб меравад. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Утка Games обуна шавед ва бурд намоед. Мойзес Кайседо ки айни ҳол дар дастаи Брайтон бозӣ карда истодааст дар маркази таваҷҷӯҳи дастаҳои бузург қарор дорад. бозингари номбурда дар мавсими ҷорӣ дар хатти нимҳимоя хеле бозии барқарор ва устувор нишон дода истодааст ки ин барои дастаҳои топ яке аз нишонаҳои асосии бозингари сатҳи баланд аст. яке аз он клубҳое ки мушкилиҳояш дар мавсими ҷорӣ ба хатти нимҳимоя рабт дода мешавад Ливерпул мебошад. ин даста аллакай бо Брайтон пешниҳоди шифоӣ харид кардани бозингарро намудааст. дар сатҳи расмӣ то ҳол ягон даста пешниҳоди ба офиси Брайтон нафиристодааст. ғайр аз Ливерпул чандин дастаи дигар аз худи Англия дар талоши харидории Мойзес Кайседо ҳастанд. Брайтон ҳам зиракиро аз даст надода нархи футболбози хатти нимовизаро хеле баланд барdoштааст. ҳар дастае ки Мойзес Кайседоро харид карданӣ мешавад бояд ба хазинаи Брайтон 100 миллион евро ворид намояд. шартномаи кунунии нимҳиматгари эквадорӣ то соли 2025 амал мекунад. қаблан нархи Кайседо 25 миллион евро гуфта мешуд, вале пас аз таваҷҷӯҳи дастаҳои бузург ба нимҳиматгар Брайтон нархро хеле гарон кард. Лео Месси дар андешаи корномаи худ аст. тавре медонем пас аз мавсими ҷорӣ қарордоди бозингари аргентинӣ бо дастаи ПСЖ ба анҷом мерасад. ӯ то ҳол ба қарори ниҳоӣ наомадааст, яъне шартномаро бо ПСЖ имзо кунад ва карьерашро дар шаҳри Париж идома диҳад ва ё ба дастаҳои дигар равад. гапу чап аст ки Барселона хоҳиши баргардонидани Леоро дорад ва барои ин кор каталониё аллакай чораҳои зарурӣ андешида истодаанд. қадамҳои нахустини дастаи Барселона дар ин масъала аллакай гузошта шудаанд. чунон менамояд ки ин қадамҳо танҳо аз тарафи Барса дида мешавад. Месси дар ин масъала оромиро ихтиёр кардааст. тибқи маълумотҳои ёрдамчии Жоан Лапорта, президенти дастаи Барселона, аз занг задан ба Месси қариб пӯсташро иваз мекардааст, аммо Лео гӯшакро набардошт. ҳамаи зангҳои ёрдамчии президент инкор карда шудаанд. ҷавоб нодани Месси ба зангҳои телефонӣ маънои хос дорад. айни ҳол ӯ ба дастаи дигар гуфтушунидҳо анҷом дода истодааст. ин тими Интер Майами мебошад. гап чап аст ки падари Месси ки намояндаи расмии Месси дар гуфтушунидҳо метавон ӯро гуфт аллакай муносибатҳоро бо дастаи Интер Майами беҳтар кардааст. рафтани Лео ба дастаи номбурда ҳамасола дар расонаҳо баҳс мешавад ва сол то сол эҳтимолияти чунин трансфер боло рафтан мегирад. аз се варианти идомаи карьера барои бозингари 35 сола беҳтарин аз маҳз рафтан ба Майами дониста мешавад. ду варианти дигар баргаштан ба Барселона ва тамдиди шартнома бо ПСЖ эҳтимолияти камтар дорад, вале ин маънои онро надорад ки Лео ҳатман MLS-ро интихоб мекунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.